картошкаги аз барнобобо ва подписчики мо пешкаши шумо мегардад. Барои ин чӣ лозим аст? Картошка, каме сир, каме фарш болгарӣ, 2 дона пиёз ва намаку мурчу дигар. Мо аввал картошкаро ана ҳамихе гирд мебурем. Нигоҳ кунед. Бисёр ба фикрам ба мазза омада ки аввал картошкаро дар фолгара кушода дар духовкара листиш ана ҳами хел картошкаро мечинем, аз болош намаку мурчу сирро мерезем. Любой сир мешавад. Сира аз тёрка гузаронем. Панир яъне тоҷикӣ гап занем ака бо шумо дӯстои азиз. Барнои мо бисёрам ҳунарманд мебошад. Подписчики мо шумо метавонед рецептатонро дар канали мо фиристонед. Акнун камакак равғана мо анам хел камакак гарм мекунем, бисёри бад не, ва дар он пиёзе ки 2 дона пиёз буд ура реза карда каме мезирбонем дӯстони азиз. Ва сипас фарш, яъне шумо 200 грамм 150 грамм чӣ хеле ки худотон мувофиқ вобаста ба оилатон фарш мегиред, бо пиёз алдараш мекунед ва каме намак рехта мекобед. Яъне мезирбонен фаршу қимаи гуштро бо пиёз. Ба фикрам ки ин рулет хеле ба мазза омадаги барноҷон. Ташаккур, дастакот дарда набина барнои азизи мо. Ана дидена картошкаро отдельно мо дар духовка пухтем, яъне бо сир буд шумода нишон додем. Ана ка нигоҳ кунед, фарше ки бо пиёз мо алоҳида пухтагӣ будем, болои картошкада мечинем. бисёрам хуб таваҷҷӯҳ кунед дӯстони азиз ки хато накунед. ҳар кас ҳар хел метавона бо ягон чиз дига илова кунад. Масалан оли ман ки тайёр кардам аз рӯи рецепти барном, ман овоши яъне бисёртар сабзавот истифода мебарам, барое ки ман гӯшта дӯст намедорам. нигоҳ кунед, фаршу пиёзе ки мо қимаи гӯште ки мо тайёр кардему пухта гирифтем, болошта ана ҳамихе паҳн мекунем. Сипас нигоҳ кунед, камтар бо сира тёрка мегзаронед. болои ҳами фарше ки шумо дар рӯи картошкатон паҳн кардед, мисли як рулет ё пироги вай мебошада. нигоҳ кунед, анахе мепечоненша ва боз дар духовка мемонед 10 дақиқаи дигар, яъне дар байнаш фарш печондагӣ чӣ иштиёовар. Ташаккур барноҷон.